Ин ҳаминҷа харид мекунам. Иноша ба ҷо мекунам. Ин пула магар чи бина арзон намекунам. Я бало кара ҳамаш ба ҳай пул мехарам. Салом. Шумо чанд шид? Чанд шид? 65 дирам. Ҳамин 65 дирам? 35 дирам намеша? Не, ака, ҷои шид. Ине, ине пулш ҳамаш ҳаминҷа. Я 10 дона мегирам. Не, намеша, ҷои шид. 65 дирам? Не, намеша. Майди бад ин. Ҳам калбаса кан дига? Не. О, наме. Ин чанд шуд ин килош? 16 сум. 16 сум? 12 намеша? Не, ҷои шид чи? О, ҳамин ҳамина мегирифтам. Ҳамина мегирифтам. Намеша, ака. Намеша? Не, не. Хак я бало ки я чи арзон ки я гирям я. Ака, намеша. Намеша. Хай майлаш ин беравған буда маза надора ино. Ин бемаза ино. Қанди сафед чанд шид? 6,5. 6,5? Ҳел яки зур буда. Сап сафед. 6,5 гуфти, ҳа? Ҳамин 4,5 чӣ хелами? Намеша, ака. Э, тачка мегирам. Не, ҷои шид чи? Ирем 4,5. Не, не, не. Хай бердиши 4,5. Намеша. Хак я, э, я. Ҳа, намеша? Не, ака. Э, тез боб намеша неки. Қандои хуба тез боб намеша. Ман қандои покса покса надорам. Ой, равғани пахта чанд? Ой, пахта. Равғани пахта 42 сум. 42 сум? Чанд кило ай? 4 кило. 4 кило 42 сум? 22 сум намеша? Не, ака, ҷои шид. 22 сум, эй? Не, намеша. Дута мегирам. Намеша. Намеша? Не. Эй, равғани килакиш, равғани килакиш на. Надорем. Ино баклажка маза надора ино. Ино таха ино. Чанд гуфти ино? 7 сум. 7 сум. 7,5 сум. Не, намеша. Хайр, 4 сум. 4 сум. Намеша. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Назе, созен тинҷ, назе, созен тинҷ. Хоно теҷа? Раҳмат ака, тинҷ. Мегум, дар назарам бисёр шири тофта зиндаги шинос. Ам хеш тор набошӣ? Не, ака, кадом монанд кардӣ? Не? Ай қишлоқ пой нест ё хел? Не, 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 не. Ма ҳеҷ ҷо нестам, ака. Ҳа, майли. Ака одам дома монанд мешада? О, монанди одам бисёр. Ина чанд кар ина? Ин 10 сум, ака. 10 сум? 5 суми намеша? Не. 5 сум? Ягон маза намеша. Ё гирем барои гудаккоро. Не, не, ака, 5 сум. арзон намеша. Ҳа? Не. Не, пулш, не, 5 мегирем. Не, намеша. Худ 9,60 омада га. Ино қоқи бад диям. И чанда ин пишина? Ё 8 сум, ака. Ин 8 сум. Э, бихай 4 суми те. Не, ака. 4 суми. Боже, дута гирифтаги, ака, худи. Ҳа, дута, дута 8 сум гирем меша? Дута Не, 8 сум. ака, намеша. Лекин да Дута 16 сум ака. ҳамин черат бисёр шири тофта зидан. Ҳам хеш тор набоши мегу. Не, не, не. Ай қишлоқ нест, ҳам қишлоқ поён. Не. Хеш тор тамҷа нест. 8 сум намеша дута. Ҳа? Нашид. Нашид. Хай, майли, хай. Имо магазин дига мерим, нашид. Гугир чанда гугир? Гугир я пачка мегирам. Кай не дораша те ма бирам чӣ Чанд дора, чанд дора дораи? Дора, 100 дора дора. Сокараге сата мебирами. 5 дирам намеша. 10 дирам, да. Э, 5 дирам хая ки геш вая ҳисоб кине на ки 5 дирам гире хая я ине мана 1 сум гире мана. 10 дирам. Бесе шумо бесе ки савдора нагар ман. Дута ти, дута. Ай сӯхтем. Ҳамин гугирдо дар магазини мо 5 дирами ай. Бобо ё чӯя ино коғазӣ. Э, ҳамин рӯзам сӯхтем, қимат ғалтид, қимат, қимат. Моли арзонаи магазин харидӣ. Одам бисёрай. Нагир. Мегум одам бисёрай, навбат бисёрай. Ака, ягон кас нест. Ҳеҷ кас нест? Навбат нест. Ака, саросима нашав. Чуа? Магазинчиам нест.